салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. Маурисио Сарри расман сармураббии терминатор дастаи дунё Ювентуси Турин шуд. мутахассиси 60-солаи итолиёвӣ шартномаи худро бо дастаи бианконерҳо то соли 2022 ба имзо расонид. ин дар ҳолест ки ашрофзодаҳои лондонӣ чанд рӯз қабл аз истеъфои Сарри аз симати сармураббигӣ хабар дода буданд. акнун суоле ба миён меояд ки Сарри таҷрибадор дар Лигаи чемпионҳо ва ғолиби Лигаи Аврупо бо суперситораҳои дастаи Туринӣ рост меояд. дар ин маврид мақолае чоп шуд ки расонаи Евроспорт дар такя ба пойгоҳи иттилоотии аврупоӣ нашр кард. дар ин мақола навиштаанд ки барои Сарри аз Лондон динда дар Турин мушкилтар мешавад. чаро? чунки дар Турин ба ҷои Абрамович ва Грановской Недвед, Паратич ва Анели идоракун ҳастанд. ҳамчунин ба ҷои Арисабалага ва Луиси хафасоз ҳамаи корҳоро Криштиану Роналдои нозук ва рашкин ҳал мекунад. Сарриро мебояд бо Криш ҳамеша ба созиш биёяд ва дар якҷоягӣ хулосабарорӣ кунад. дар акси ҳол андак назархунукӣ метавонад ҳамаи нақшаҳои дастаро барбод диҳад ки дар ин ҳол Сарри низ мавсими оянда мисле ки аз Челси ронда шуд аз ин ҷо ҳам меравад. хулоса ҳамин хел ягон бозингари туринӣ аз ин трансфер норозӣ нестанд ва ба Сарри барор хостанд. ҳабиб Нурмуҳаммадов аз фанати футбол буданаш ҳарф зад ва гуфт ки аз хурдӣ ба ин навъи варзиш таваҷҷӯҳ дорад. аҷиб, ҳабиби зури UFC кадом дастаро мухлисӣ мекунад ва мухлиси кадом бозингар аст? чанд рӯз қабл ҳабиби доғистонӣ чемпиони феълии UFC дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон дар Лондон гуфт ки ман аз аввал бозиҳои Ливерпулро тамошо мекардам. соли 2005 ёдам ҳаст финали Лигаи чемпионҳо ки Ливерпул бо дастаи Милан чӣ хел рақобати таърихӣ анҷом доданд. вақте ҳисоби бозӣ 3-0 буд ман ҳамон лаҳза бовар доштам ки онҳо камбек мекунанд ва ҳамин тавр ҳам шуд. он замон дар ҳайати дастаи мазкур Милан Барош, Шмитсер, Рисе, Стивен Джерард ва дигарон бозӣ мекарданд ки дастаи бузург буданд. новобаста аз он ки ман фанати дастаи шоҳонаи Реал Мадрид ҳастам, аммо премер-лигаи Англия низ ба ман писанд аст, гуфтааст ҳабиб Нурмуҳаммадов. ёдовар мешавем ки 7 сентябр ҳабиб Нурмуҳаммадов бо чемпиони муваққатии UFC Дастин Порье андари майдон мешавад. ҳабиб ҳамчунин дар мавриди рақиби азалии усулии худ Конор Макгрегор сухан ронд ва гуфт ки мо ҳоло хотима набахшидем он чиро ки рӯзи 6 октябри соли гузашта рух дод. ӯ дар мавриди рақобати ҷавобӣ ё ба истилоҳ реванш ҳарф зад ва гуфт ки ман намегӯям ки ин оғози кор аст. ҳоло мо дар ҷараёни пешравии кор қарор дорем. дар пеш рақобатҳои дигар моро интизор аст. мо нақша дорем ки таърихро аз нав нависем ва он чиро ки тамом нашуда буд хотима бахшем, гуфтааст ҳабиби 30-сола дар суҳбат бо рӯзноманигорон. дар твиттер наворе пайдо шуд ки мухлиси Барс ба хотири оне ки бо ҳабиб Нурмуҳаммадов акс бигирад ҳалла Мадрид шиёри хос ба гаразмониҳоро ба забон овард ва ҳабиб бо ӯ акс гирифт. ин ҷо ҳабиб бо як мухлиси Реал акс мегирифт ва шӯхиомез аз аксгирӣ бо мухлиси Барсаро рад мекард ва мегуфт ки ӯ мухлиси Барс аст ва ман бо ӯ акс намегирам. ҳамчунин ҳабиб мегуфт ки агар ту ҳалла Мадрид бигӯям ман бо ту акс мегирам. мухлиси Барс ки бар тан футболкаи пешвои каталониҳо Лионел Мессиро дошт дили нохоҳам ҳалла Мадрид гуфт ва бо Нурмуҳаммадов акс гирифт. Hey, he's Barcelona guy. No, Hey, no. ask him where's Ronaldo On the now? Real Madrid, brother. Wait, hold Real on. Madrid. Ronaldo's not even Madrid. But that doesn't matter, Ronaldo or no Ronaldo. Real You tell him, Madrid- DeMarco. Where's he at? No. Ask I him don't where's wanna Ronaldo take now. picture. If you say Hala Madrid, we're gonna take picture. Let's go. Stick to your guns, Let's go. DeMarco. Madrid. Hala Madrid, okay. серхонандатарин иттилоъ дар чанд рӯзи охир ин хабари тӯи хонадоршавии сарвони гаразмониҳо Серхио Рамоси 33-сола ва Пилар Рубиои 41-сола буд. ин ҷуфт ки аллакай соҳиби 3 фарзанд ҳастанд, рӯзи шанбе дар Севиля тӯй барпо карданд ва дӯстони наздики худро даъват сохтанд. фарзанди калонии онҳо 5 сол дорад. боз баъзе кӯдакон меноланд ки дар тӯи волидонашон онҳо набуданд ва бузургсолон моро фақат фиреб мекарданд ки ин номумкин аст. аввал тӯй мешавад, баъд кӯдакон пайдо мешаванд. гуфти он гапҳое намешудааст ку дар тӯи Рамосу ҳамсараш кӯдаконашон низ иштирок доштанд. инаш шӯхӣ буд. дар рӯзи тӯи хонадоршавӣ аз ҳайати сафедпӯшҳо анқариб ҳамаашон бо ҳамсаронашон иштирок доштанд. ҳамчунин дар ин баробар аз дигар дастаҳо ба монанди Жерар Пике бо Шакира яъне ҳамсараш, Раул, Роберто Карлос, Дэвид Бекхэм, Jordi Alba, Sergio Busquets ва чанд тан дӯстони наздики Рамос ширкат варзиданд. аммо вале лекин миёни даъватшудаҳо исми Криштиану Роналду ва собиқ дӯсти хело қарини Рамос Икер Касиляс набуд.
барои чӣ рамус онҳоро даъват накард? суолест беҷавоб. хайр Касилиасро фаҳмидан мумкин, чун бадтарин рӯзҳои зиндагиро паси сар мекунад. худаш сактаи қалб гирифт, ҳамсараш бошад ба бемории саратон гирифтор шуд, вале Роналдуро барои чӣ даъват накард? ин гапҳо ҳоло фош мешавад, аммо ҳозир мо чизеро намедонем. Пол Погба, бозингари фаронсавии дастаи Манчестер Юнайтед, дар як даъват аз ҷониби ширкати бузурги Адидас барои сабти реклама зарбаи гӯё ки ҷаримавиро хеле олӣ анҷом дод. Бозингари фаронсавӣ аз болои варзишгарони нави Сумо зарбаро ҷониби дарвоза равон кард ва дарвозабон низ вазифаашро хуб анҷом дод. касе дар ҷои шаҳр навистааст ки ҳамин хел зарбаҳоро дар бозии касбӣ бизанӣ чӣ кор мекунад? овозаҳо дар мавриди Манчестер Юнайтедро тарк кардани Пол Погба рост будааст. мо хулқу атвори футболбози фаронсавиро ба назар гирифта ба ин ҳама овозаҳо бовар намекардем. воқеан ҳам дастае пайдо шудааст ки сари худро дар бало монад. саҳеҳтараш ду даста ба Пол Погба талабгор буданд: Реал Мадрид ва Ювентус. аз ин хотир Погба дирӯз рӯи рост иқрор намуд ки мехоҳад ба дастаи дигар гузарад. вақти он расидааст ки дар ҷои дигар масъулияти бештарро бар дӯш бигирам. аз 3 соли ҳунарнамоии худ дар Англия қаноатмандам, махсусан аз ин мавсиме ки сипарӣ намудам, гуфт Пол Погба, дар ҳоле ки дар Манчестер Юнайтед ягон ҷоиза ба даст овардан натавонист. аммо Погба 13 гол зада 9 партофти головар анҷом дод. ӯ бештар аз дастоварди худ қаноатманд аст ва онро далелу дастак пеш меорад. бубинед, бояд ман дар дастаи бузургтар ҳунарнамоӣ кунам, гуфтааст ӯ. дастаи ПСЖ ба нуқтаи ниҳоии худ расид. маълум буд ки рӯзе соҳибмулки ин даста аз ин бозии худ хаста мегардад. дирӯз Носир Алхалифӣ изҳор намуд ки дигар нозу нузи бозингаронро намебардорад. ӯ бо шиддат рафтору кирдори футболбозонро интиқод кард ва аз ситораҳои даста хост ба кори худ ҷиддӣ бархурд намоянд. онҳо ба хотири вақтхушӣ ин ҷо даъват нашудаанд ку агар ба онҳо писанд нест, марҳамат, чор тарафашон қибла, гуфтааст Носир Алхалифӣ. соҳибмулки дастаи ПСЖ баъди ин суханҳо фикр мекунам на танҳо Неймар ва Мбаппе хурсанд шуданд. ин суханҳо дар ҳоле гуфта шуд ки ситораҳои даста дар он сӯи уқёнус қарор доранд. интизор бояд шуд ки вокуниши онҳо чӣ хоҳад буд. аммо дар ПСЖ дақиқан бозсозӣ оғоз гардидааст. вазифаи мудири даста таъин гардидани Леонардо исботи ин гуфтаҳост. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.